ба ифтихори ҷашни муқаддаси 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷашни байналмилалии Наврӯз ва соли таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ, нашри махсуси Рӯзномаи Ҷумҳурият бо унвони Ориёнома бо забонҳои англисиву русӣ ва бори нахуст бо ҳуруфи порсии тоҷикӣ рангину пурмуҳтаво аз чоп баромад. ин вожаномаро, ки 72 саҳифа аст, аҳли илму адаб ва матбуоти тоҷик дар шинохти тамаддуни ориёӣ ва тарғиби он дар байни ҷомеа ибтикори беназири амалӣ унвон доданд. аҳли қалами рӯзнома талош карданд, то ин вижаномаи нашрия барои аҳли илму матбуоти хориҷи кишвар низ дастрас бошад. ин аст, ки матлабҳо бо забонҳои асосии замони муосир русиву англисӣ ва хати порсӣ тарҷума шуданд. саҳифаи аввали нашрия бо намоду рамзҳои ориёӣ бо акси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва навиштаҳои сарвари давлат дар бораи аҳамияти тамаддуни ориёӣ оро ёфта, ки чунин аст: мо дар баробари дигар миллатҳои соҳибфарҳанги олам ҳуқуқи таърихию маънавӣ надорем, ки тамаддуни ориёии хешро омӯзем, аз таҷрибаи таърихии ниёбони худ баҳравар шавем, беҳтарин падидаи ҳаётбахши онро бо истифода аз дастовардҳои замони нав дар пешрафту камолоти худ ва сарсабзии фарзандонамон истифода намоем. саҳифаи 2 ва 3 ҳам мақолаи бисёр пурмуҳтавои пешвои миллатро бо унвони «Тоҷикон мардуми ориёитаборанд» фаро мегирад. инчунин дар саҳифаи 4 нашри махсус раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷой гирифта, дар он ташаббусҳои мондагори пешвои миллат дар шинохт ва муаррифии таъриху тамаддуни ориёӣ қисса мекунад. ҳамин тавр саҳифаи 5 бо мақолаи академик Кароматулло Олимов сабт аст, ки постдори мероси ориёӣ ё имкони дигаре барои бедории миллӣ унвон дорад. дар саҳифаи 6 мақолаи хело хондании шоири халқии Тоҷикистон Назри Яздонӣ чоп шудааст, ки воқеан дар мавриди маърифат ва ақлгароӣ ду падидаи аслии фаъолияти пешвои миллат нақл мекунад. мақолаи роҳбари муассисаи пажӯҳиши мероси мактуб дар Теҳрон, доктори илмҳои суханшиносӣ, дастхатшинос Акбари Эронӣ бо номи Эмомалӣ Раҳмон ва тантанаи ҳуввияти миллӣ, ва дар як гӯшаи ин саҳифа шеъри шоир Зиё Абдулло бо номи Шоҳнома дарҷ гардидааст. ба сифати як филмсози мустақил бо хазинаи шахсӣ дар пайи сохтани филме аз фолклор дар Тоҷикистон аз масирҳо гузаштаам. аз Душанбе то Хуҷанду Панҷакенту Турсунзодаву Кӯлоб ва Даштиҷун, ҳатто то поёни ноҳияи Айнӣ, кӯҳ ба кӯҳ, ҷода ба ҷода, кӯча ба кӯча, гаҳ савора, гаҳ пиёда, рафтаанд ба хонаи мардумони ҳар қишр, бузургу кӯчак, сангину гилӣ ва аз миёнаи шаҳр то таҳи рӯсто даромаданд. бар сари даҳҳо суфраи ишон меҳмон шудам. даҳҳо бор нонашонро бо ман қисмат карданд ва намакашонро чашиданд. ба ин аҳвол ман бар он шудам, ки дар бораи Эмомалӣ Раҳмон бинависам ва бахше аз он чӣ, ки ба гирехҳои фикрӣ ва зеҳнии ман боз мегардад, ба риштаи таҳрир даровардам. ин навиштаҳо ба қалами коргардон аз давлати Кувайт, рӯзноманигор, масъули иҷроияи бахши форсии радиои Кувайт Муҳсин Раҳимӣ тааллуқ доранд, ки дар саҳифаи 8 шумора бо номи Эмомалӣ Раҳмон абармарде, ки нагузошт каёни ориёӣ барбод равад, дарҷ ёфтанд. мақолаи ректори Донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода, Жило Гулназарзода бо номи «Ҳам ба қадри софӣ аст оина тимсолошно» доир ба хидматҳои Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи эҳёи тамаддуни ориёӣ дар саҳифаи 9 бахшида шудааст, нақл мекунад. дар саҳифаи 10 Ҷонибеки Асрориён, мудири кафедраи таърихи тоҷики Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, номзади илмҳои таърих
мақолае дар ҳошияи пешниҳоди пешвои миллат вобаста ба бунёди қонуни тамаддуни ориёӣ ва маркази байналмилалии Наврӯз дар шаҳри Душанбе бо унвони «Маниши кӯрош» чоп кардааст. дар саҳифаи 11 мақолаи хеле омӯзандаи шоҳномашинос доктори илмҳои суханшиносӣ аз Афғонистон Яъқуби Ясно сабт аст. дар саҳифаи 12 мақола бо номи Эмомалӣ Раҳмон нигаҳбони таъриху ҳуввияти тоҷикони дунё ба қалами рӯзноманигори мустақил аз Афғонистон Аҳмадзоҳир Ҷаҳиш дахл дошта. ҳамзамон дар ҳамин саҳифа ғазале аз Бозор Собир теғи синоро метавон мутолиа кард. дар саҳифаи 13 эҳёи тамаддуни ориёӣ, заминаҳои таърихӣ, моҳият ва зарурати он барои имрӯз ном мақолаи Фарҳод Раҳимӣ, раиси кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон чоп шудааст. гиромидошти Борбад боз як ташаббуси ҷаҳонии Тоҷикистон дар роҳ аст унвон гирифтааст. мақолаи Давлатшоҳ Маҳмудов, омӯзгори факултети таърих ва ҳуқуқи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. номзади илмҳои суханшиносӣ Анзурати Маликзод дар саҳифаи 15 нашрия мақолаеро бо номи Робияи Балхӣ аз муждаи неки фарҳангӣ то гиромидошти бонувони эҷодкор иншо кардааст. дар саҳифаи дигар шоири халқии Тоҷикистон Муҳтарам Ҳотан ва Абдусалом Мирализода доктори илмҳои педагогика мақола навиштаанд, ки дар мавриди пуштибони таъриху тамаддуни пешвои миллат ва аз эҳёи тамаддуни ориёӣ то шинохти тозаи таърих бозгӯ мекунад. саҳифаҳои 18 ва 19 ин нашри махсус аз он ҷиҳат ҷолиби диққат аст, ки рубрикаҳои нав бузургони Хӯросон дар ситоиши Наврӯз ва андаршинохти тоҷикон ҳамчун мардумони ориёӣ суханони кӯтоҳ аз осори пажӯҳишгарону хобаршиносони дунё бо аксҳои зебо чоп шуданд. ҳамин тавр шумораҳои дигари нашри махсус ки фарогири мақолаҳои таҳлилии шахсиятҳои шинохта ва ходимони давлатӣ буда аз назари мазмуну муҳтаво ва ороиш яке аз беҳтарин шумораҳо аст. чунин иқдомҳо таваҷҷӯҳи муҳаққиқони байналмилалӣ, дӯстдорони таъриху фарҳанги бостониро ҷалб менамояд. дар маҷмӯъ эҳёи тамаддуни ориёӣ ва омӯзиши амиқи таърихи миллӣ барои таҳкими худшиносии миллӣ, рушди фарҳанг ва пойдории давлатдории тоҷикон аҳамияти бузург дорад. ҳифзи ин мероси гаронбаҳо ва муаррифии он ба ҷомеаи ҷаҳонӣ вазифаи муҳими наслҳои имрӯз ва фардои миллат ба шумор меравад. бояд тазаккур дод, ки ин шумораи махсуси таърихӣ зери таҳриру такмил ва назари сармуҳаррири рӯзномаи Ҷумҳурият Қурбоналӣ Раҳмонзода, ороишгар Фирӯзи Алишер ва кормандони идора чоп шуд. тарҷумони матнҳо ба забони русӣ Хушнуд Раҳматуллоев ва баргардонӣ аз хати кириллӣ ба хати форсӣ ва забони англисӣ Иброҳимҷон Дӯстализода мебошанд. умедворем, ки хонандаҳои закӣ аз хондани ин шумораи вижа бори дигар маълумоти бештар дар бораи ташаббусҳои мондагори пешвои миллат Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шинохт ва муаррифии таъриху тамаддуни ориёӣ мегиранд. зеро ба хулосаи таҳлилгарони саҳифаи мазкур мо танҳо бо эҳтирому арҷгузории арзанда ба таърих ва пос доштани арзишҳои фарҳангии ниёгон метавонем ояндаи устувор ва пурифтихорро барои кишвари маҳбубу ягонаамон Тоҷикистон таъмин намоем.